ассалому алайкум дӯстон азиз, мухлисон ва ҳаводорони футзал. Суперлигаи Тоҷикистон оид ба футзал идома дорад ва ҳамакнун даври ҳаштумиён пас аз чанд лаҳза оғоз мегардад марҳилаи дуюми Суперлигаи Тоҷикистон оид ба футзал. Бо ҳамин рақобат оғоз мегардад марҳилаи аввал, албатта ки ба анҷом расид ва акнун мо шуморо баъд аз танаффуси кӯтоҳе интизор буд марҳилаи дуввум ки он ҳам оғоз мегардад. бинандагони азиз, ва ба мо шумо ҳайати дастаи Амонатбонк ки ба ҳайси мизбон дар ин рақобат ширкат мекунад нишон дода мешавад. ҳайати асосии он ва баъдан чанд футболбозоне ки дар захира қарор доранд ва албатта ҳайати дастаи Амонатбонк ки дар рӯи тасвирҳои шумо буд. онҳо имрӯз дар маҷмӯи варзишии Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон бо дастаи Сипар, бо яке аз дастаҳои номдор, бо яке аз пешсафони Суперлигаи Тоҷикистон андари майдони рақобат мегарданд ва мо шуморо як бозии воқеан ҳам ҷолиб ва диданӣ албатта ки имрӯз интизор аст. Сипар аз лидери чемпионат, яъне аз Сорокомпания, танҳо як имтиёз камтар дорад ва имрӯз дастаи мазкур боз ҳам кӯшиш хоҳад кард то бо нишон додани бозии ҷолиб ва диданӣ тавонад ба садри ҷадвал барояду. баъдан боз албатта умед ба он бадад ки дастаи Сорокомпания дар ин давр имтиёз аз даст медиҳад. вале ин албатта дар нақши дуввум аст. дар нақши аввал он аст ки дастаи Сипар бояд дар рақобати имрӯза бар муқобили дастаи Амонатбонк рақобати бисёр арзанда ва бозии хубро нишон бидиҳад. хуб, ҳолати Амонатбонк он қадар хуб нест, инро бояд мо ишора кунем ва дастаи мазкур албатта айни замон кӯшиш карда истодааст то бозиҳои хубро нишон бидиҳад, рақобатҳои ҷолиб дошта бошад. вале яке аз дастое ки ақиб монд баъд аз марҳилаи якуми чемпионат маз дастаи Амонатбонк буд ки баъд аз 7 бозӣ танҳо 4 имтиёзро ба даст овард ки ин албатта хеле ва хеле кам мебошад барои дастаи хуб Амонатбонк ва ин тим албатта тамоми кӯшишро ба хотири он хоҳад кард то боз ҳам натиҷаи худро беҳтар созаду тавонад дар ин мусобиқа ба натиҷаҳои хубтар ҳам бирасад. ғайр аз ин албатта Амонатбонкро лозим аст то дар ҷадвали мусобиқа аз дастаҳои мисли хуб Сомон, клуб марказии варзиши Артиш пеш гузарад. дар ҷадвале ки албатта пешниҳод шудааст, дастаи Амонатбонк баъд аз 7 бозӣ 2 ғалаба, 1 мусовӣ ва 4 бухт дорад. аммо 2 ғалаба ва 1 мусовӣ 4 имтиёз намешавад, ки 2 ғалаба ва 1 мусовӣ хуб 7 имтиёз мешавад. аммо дар ҷадвал ҳамин тавр оварда шудааст ки ин албатта хато аст ва албатта бо эҳтимоли зиёд дастаи Амонатбонк айни замон 7 имтиёз дорад, на 4 хол, агар воқеан ҳам 2 пирӯзиро дар ҳафти мавсими кунунӣ дастаи мазкур ба даст оварда бошад. хуб, дар ин бора боз дар ҳафти гузориш маълумоти бештарро дода метавонем ва айни замон биёед ба ҳайати асосия дастаи мо таваҷҷӯҳ кунем. пеш аз ҳама ҳайати Амонатбонк 5 нафаре ки дар майдон ҳастанд. Муродҷон дарвозабон рақами 1, баъдан Ҳикматулло Исмоилов рақами 17, Шайдӣ Дарони Саид рақами 19, Ҳомид Араб Ҷаъфарӣ ва таҳти рақами 4 Ҳомид Сафарӣ дар майдон бозӣ мекунад. айни замон дар майдон албатта 3 легионер дорад дастаи Амонатбонк. ва хуб, метавонем ба ҳайати дастаи Сипар акнун ба панҷгони асосии даста назар менозем. Баҳромҷон Содиқхоҷаев таҳти рақами 22 дар хати дарвоза аст. маълум аст дарвозабон асосии ин тим наметавонад дар рақобати имрӯза ширкат биварзад. албатта дар назар дорам Фирӯзбек Муродовро, чунки Фирӯзбек Муродов бо сабаби салби салоҳият дар ин рақобат нест. Эркин Эҳромзода таҳти рақами 4, рақами 13 Филиппе Вера ё худ Мажиньо, таҳти рақами 7 Матеос Франсиско бозӣ мекунад ва Юрий Ферейра
боз як легионери дигари дастаи мазкур айни замон дар майдон ҳунарнамоӣ карда истодаст. хуб бозгароне ки дар захира қарор доранд ва аз ҳайати захиравӣ ворди майдон мешаванд, дӯстон арҷманд онҳоро ба шумо шинос мекунем. Инҳо нафарони зерин мебошанд. алиризо сафаралӣ тати рақами 12, рақами 14 шарофиддин саидзода, умед назризода рақами 77, рақами 9 берӯз раҷабализода, рақами 21 ҳусниddин соҳибов. зарба ба тарафи дароза иҷро мешавад. имконияти хеле хуб барои гол задан инҷо пайдо шуд. зарба ҳам иҷро шуд. Филиппе Верайн зарбаро зад Мажиньо, вале зарба иҷро кардаи ин бозигар болотар аз дарвоза рафт. хуб самурабии дастаи амонатбонк Шерзод Ҷумаев аст. ба ӯ кӯмак мерасонад. дар студио нафарони зерин қарор доранд. Умедҷони Муминзода, Умархоҷа Сафаров, Сорбон Фарохзода ва Берӯз Ҷалолзода. хуб дастаи сипар, онҳое ки аз ҳайати захиравӣ ба майдон хоҳанд омад, ино Шаҳбоз Исмоилов, рақами 16, рақами 9 Алан Гитахи, рақами 23 Гадоев Манучер, рақами 88 Муҳаммад Шарипов, 8 Иқбол Воситзода, 14 Рустам Ҳамидов, 20 Даниел Ҷалолов, 55 Нур Муҳаммад Шаропов ва рақами 5 Абдусамад Раҳмонов. самурабии даста Сергей Каридзе аст. ба ӯ менеҷери даста Вали Валиҷон ва духтури даста Давронбек Ҷураев. камеосеб гирифт Юрий Ферера, ки таҳти рақами 97 дар майдон аст. ва доварони бози имрӯзаро дӯстон азиз ба шумо шинос мекунам. ин бозиро Абубакр Муҳаммадов ҳакаме мекунад. хуб ба ӯ Наврӯзҷони Сулаймон кӯмак мерасонад. довари эҳтиётӣ Парвиз Исоев аст ва Сония Санҷ Интизора Солеҳова мебошад. бинандагони азиз, комиссари бозӣ Суроб Сайдалиев ва нозири доварон Шӯрат Раҷабов. Иқбол Воситзода ӯ зарба мезанад. мавқеъ пайдо кард барои зарбаро иҷро кардан, вале Муродҷон омода буд барои рафт кардани чунин зарба. Parto ba kanor. имконияти хуб буд барои зарба задан. ҳуҷуми ҷавобии дастаи Сепар, фурсати 100% голзанӣ ва инҷо Иқбол Воситзода бо эҳтимоли зиёд мехост ба дарвоза зарба занад. дар тарафи дигар Рустам Ҳамидов омода буд то аз паси Иқбол Воситзода истифода намояд, вале пас ба тарафи ӯ нарафт. зарбаи навбатӣ.
иқбол воситзода тавассути Каннор. инҷо Муҳаммад Шарипов ҳам ба майдон омад. ирсол ба тарафи чап ва инҷо ҳам тӯб аз майдон берун мешавад. ҳамлаи навбатӣ Муҳаммад Шарипов. иқбол воситзода. панҷоне ки ҳоло дар майдон ҳастанд дар идора кардани тӯб бисёр маҳорати олӣ доранд. ҳам иқбол воситзода, ҳам Рустам Ҳамидов, ҳам Муҳаммад Шарипов бозигароне ҳастанд ки метавонанд бо суръати тез тӯбро идораи хуб кунанд ва ба ҳамдигар пасҳои хубро равон намоянд. Муҳаммад Шарипов. иқбол воситзода пас ба Каннор. имконияти навбатӣ зарба иҷро мешавад ва инҷо дарвозабон Муродов Муродҷон тавонист хеле хуб ин вазъиятро бартараф созад. бозигарони дастаи Соро Компания ҳам ба тамошои ин рақобат омаданд. худи дастаи Соро Компания имрӯз бозӣ надорад дӯстон азиз ва чанде аз бозигарони ин тим ба тамошои рақобат омаданд ва ҳамчунин стоди мураббиёни даста роҳбари Пайрав Воҳидов ҳам дар маҷмӯаи варзишии донишгоҳи миллии Тоҷикистон қарор доранд ва ин бозиро тамошо мекунанд. дастаи Соро Компания пагоҳ бозӣ дорад бо дастаи Истиқлол. бозӣ хоҳад кард. ин бозӣ марказии даври ҳаштум аз ҳамин рақобат аст. Соро Компания бар муқобили Истиқлол андари майдони рақобат мешавад. зарба ба тарафи дарвоза иҷро мешавад. ин бенатиҷа ва ҳуҷуми ҷавобии дастаи Амонатбонкро мутаваҷҷеҳ мешавем. фурсати хеле хуб барои гол задан. аммо зарбае ки Ҳумид Ҷаъфарӣ равон кард он қадар хавфнок набуд. бартараф карданаш осон. зарба иҷро мешавад ва аз вазъияти стандартии футболбозони дастаи Амонатбонк ба задани гол шарафёб мегарданд. ҳисоби рақобат дӯстон арзманд кушода мешавад. тавонистанд футболбозони шаҳри Душанбе тӯбро ба дарвоза ворид кунанд. ҳарчанд дастаи Сипар фаворит ҳисоб карда мешавад, вале дар вазъиятҳои стандартӣ метавонанд футболбозони Амонатбонк ҳам ба задани чунин голҳо даст ёбанд. Саид Доронӣ баъд аз ин гол каме осеб ҳам бардошт. мо метавонем бори дигар мутаваҷҷеҳ бигардем. аут буд. дар хатти дифоъ бисёр рақобати заифро нишон доданд футболбозони дастаи Сипар. ва муаллифи гол Саид Доронӣ ба кӯмаки духторон баъд аз ҳамин гол ниёз дорад. каме осеб бардошт, аз майдон берун меравад ва кӯмак хоҳанд расонд ва боз метавонад ба нам баргардад агар саломатӣ ба ӯ иҷозат диҳад. Матеос Франсиско бо тӯб зарба мезанад ва онҷо ҳатто Юри Ферейра метавонист бо сар тӯбро ба дарвоза ворид намояд. каме дертар ҷаҳид аз ин лиҳоз умуман суръати зарбаам баланд буд. имконият кам буд барои расидан ба тӯб, вале кӯшиш кард Ферейра. Вера фурсати хуб меҷӯяд. Филиппе Вера паси ба Каннор. тӯб ба ин тараф бармегардад. Эркин Эронзода тӯбро бармегардонад. Франсиско. зарбаи Матеос Франсиско ва ин зарбаро Муродҷон Муродов бартараф кардан тавонист. як зарбаи хуб иҷро карда шуд. хуб стоди мураббиёни дастаи Истиқлол ҳам дар ин ҷо ҳастанд. Александр Забирадзе, Фирӯз Юсуфзода, Эраҷ Носеев ва дигар ёрдамчиёни онҳо аз стоди мураббиёни дастаи Истиқлол. партоб ба Каннор. Юри Ферейра. тӯб ба тарафи рост партофта мешавад. Франсиско. Вера.
نتوانست موقع ضربه‌زنی پیدا کند. چنان نبود که بعد از تنفس نه آنقدر خوب آمادند بازیگران دسته سپر. و معلوم است آنها یک عمر فوتزال مشق کردند، میتوانند پاسو به همدیگر بدن، میتوانند از رقیبان گذرند، ولی آماده بودن مشق و تمرین‌های خوب را انجام دادن. این البته در نتیجه اون پیدا می شود که اگر همه این پاس دادن ها معنا داشته باشد، اگر فرصت ها با گل انجام داده شوند، از جمله چنین امکانیت ها که 100% هستند، ولی یوری فریرا ضربه میزند که از پهلوی دروازه از میدان بیرون می شود. کجا بینواتی فرانسیسکو پاس به کنار، ماژینیو ضربه این بازیگر فیلیپه ویرا یا ماژینیو، ولی این البته هم دروازه‌بان نتوانست از او برطرف کردن این حالت برآید و بعدا قاعده بازی ویران شده است. در حال ابوبکر محمدوف دختران دسته را جیغ میزند تا به دروازه‌بان دسته امانت بانک کمک برساند. وزید استاندارد یوری فریرا نتوانست ضربه درست را اجرا بنماید. شمس‌الدین قاسموف هم در طالب قرار دارد، بازی را تماشا میکند. سابق بازیگر دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش، سابق سرمربی دسته تسکا و آغاز موسم کرونا در حاصلات او شروع کرد و حالا البته در فوتبال گویم حرفوی، در فوتبال پروفسیونالی کار نمیکند. معلوم است که از فوتبال دور نیست، ولی در فوتبال سطح بلند باعث سرمربی این زمان کار نکرده است. پرتاب کنار، جا توپ از میدان بیرون می رود. ماژینیو پاس به کنار، محمد شریپوف خطا کرد فیلیپه ویرا. فرصت خوب برای ضربه زنی، ضربه اجرا نگردد. این ماژینیو بود که ضربه زد. یک کوشش دیگر و اینجا هم دروازه‌بان در سطح عالی برآمد نمود، این وضعیت را رفع کردن توانست.
зарбаи хеле қавӣ. вале ин зарба дуруст ба дарвоза нарафт. пеш аз ин албатта дӯстони арҷманд рақобат барои дарофти суперҷон буд. тақрибан 3 ҳафта пеш аз ин сурат гирифт ва дар он албатта ду дастаи номдори мамлакатамон Сорокомпания ва Сипар андари майдони рақобат гардиданд ва Сорокомпания бори панҷум барандаи суперҷоми Тоҷикистонои ба футзал шуд. дар он рақобат яъне барои дарёфти суперҷоми Тоҷикистон шогирдони Пайра Воидов бар дастаи Сипар ки дорандаи ҷоми Тоҷикистон аст бо ҳисоби 4-3 пирӯз шуданд. шумо албатта он бозиро тамошо кардед. бозӣ дар шаҳри Хуҷанд дар қасри варзиш доир шуд ва дар он рақобат шогирдони Пайра Воидов бар дастаи Сипар пирӯзиро ба даст оварданд бо голҳои Хюго Кардозо, Эрилсон Руан, Самандар Изомов ва Идрис Ёров. аз ҳайати дастаи Сипар дар он дидор Иқбол Воситзода, Муҳаммад Шарипов ва Марко Антонио тавонистанд ба задани гол шарафёб гарданд. ва маз дар ҳамон рақобат бо курди сурх ҷазо дода шуд. Фирӯзбек Муродов дарвозабони асосии дастаи Сипар ки имрӯз дар майдон нест ва албатта ғайр аз ӯ боз Абдуқавим Умаров як бозигари дигари дастаи Сипар ҳам дар майдон нест. партоб ба тавассути канор райни замон ҳамлаи хеле хавфноки дастаи Сипарро мутаваҷҷеҳ мегардем. ҳамон хеле ки чанд дақиқа пеш аз ин Иқбол Воситзода ба Рустам Ҳамидов пас надод, инҷо ҳам Рустам Ҳамидов ба Иқбол пас надод, худ зарба зад ки дарвозабон онро бартараб кард. баъдан як зарбаи дигари Рустам Ҳамидов ва инҷо ҳам дарвозабон дар сатҳи хеле олӣ бозӣ кард. ده دقیقه قسم اول رقابت به انجام رسیدن دوستان عزیز و دست 10 دقیقه دیگری تازه در میدان خواهند بود. حساب بازی همانطور شما مشاهده میکنید یک بار سیور به نفع دست امانت بانک است. باز هم دسته سپر توپ را در مرکز میدان میگیرد رستم حمیدov. پرتاب به کنار حمله نوبتی اقبال واسطزاده پس باقی با یک ارسال دیگر به اقبال واسطزاده. اقبال کوشش میکند ولی نتوانست اینجا ضربه درست را به طرف دروازه اجرا کند. پس باقی محمد شریپov دو نفر تا اخیر
бо мубориза бурданд ва то канор рафтанд. Зарба иҷро мешавад, бисёр зарбаи қавӣ, вале бенатиҷа. зарба ба тарафи дарвоза, бозам дарвозабони дастаи Амонатбонк ин вазъиятро бартараф кардан тавонист. то ҳамин дам албатта Муроҷо Муродов бисёр бозии хубро нишон медиҳад. пас ба канор ҳамлаи навбатӣ, имконият барои зарба задан, зарба иҷро мешавад, як зарбаи дигар ва ту болотар аз дарвоза рафт. бисёр ҳуҷумҳои хавфнок ва қавӣ ҳастанд. ҳуҷумҳои хавфнок бо зарбаи қавӣ албатта. ва Алан Гитахи айни замон як зарба зад, баъд аз ӯ Мажиню зарбаи худро ба тарафи дарвоза иҷро намуд, вале ҳама ин вазъиятҳо бартараф шуданд. ҳуҷуми ҷавобии дастаи Амонатбонк мебинем ки баргашт ба майдон Саид Доронӣ, нафаре ки ягона голро ба сама расонд ва то ҳамин дам ҳисоб 1-0 аст. пас ба канор Саид Доронӣ, муборизаи Саид, имконияти навбатӣ барои задани зарба ва ин ҳолат бо зарбаи кунҷи ҷамъбаст мешавад. партоби навбатӣ, ишора мешавад ки ту ба дасти футболбозони дастаи Сипар расид, вале дувар ором аст. ҳуҷум идома дорад, партоб ба канор ва фурсати хуб ба вуҷуд омад. агар як нафар дар кунҷи дури дарвоза қарор мегирифт, метавонист зарбаро иҷро кунад. партоби навбатӣ, зарба иҷро мешавад, чӣ гуна вазъияти хуб. бозам ин вазъият бартараф шуд. фурсати хуб барои зарба задан пайдо мешавад ва аксол ҳамлаи дастаи Амонатбонк, ин ҳолат бартараф шуд. партоб ба канор.
саид доронӣ аз по меафтад. Маржиньо партабиё ба канор. зарбаи навбатӣ ба тарафи дароза, боз як имконияти дигар ба вуҷуд омад. партоб ба канор. пас ба ақиб. Маржиньо ба марказ ҳаракат мекунад. Зарбаёб ба мавқеи бисёрам хуби зарбазанӣ баромад. легионери дастаи Сипар, вале зарбаи иҷро кардаю дар натиҷаи садгузорӣ бартараф карда шуд. ҳуҷуми навбатӣ. пас ба ақиб. фурсати хуб, зарба иҷро мешавад. ин зарба ҳам бенатиҷа ба анҷом расид. ҳамлаи навбатӣ. Саид Доронӣ хеле хуб инҷо бозӣ кард. албатта ӯро доштанд, баъдан ӯ зарба зад. зарба иҷро кардаю ба дароза ворид шуд, вале ин гол ҳисоб карда намешавад, чунки пеш аз ин қоидаи бозӣ вайрон карда шуд ва ҳамаи бозигарони дастаи Сипар аллакай дар ҷои худ истоданд. шояд агар бозиро идома медод дар ин ҳолат, дувар бозигарон метавонистанд садди роҳи ҳамин зарба шаванд. пас ба ақиб. ҳисоб ба канор расонида мешавад. як партоби дигар ва инҷо тӯб ба зайдон беро меравад. то ҳанӯзам тӯбро бисёртаре дора мекунанд бозигарони дастаи Сипар, ба ҳамла бештар мегузаранд, вале имкониятҳои худро онҳо бо гол анҷом дода наметавонанд. партоб ба канор. фурсати навбатӣ ва вазъият бартараф шуд. партоб ба канор. иқбол воситзода. зорба иҷро мешавад.
و این وضعیت برطرف شد. پرتاب نوبتی ضربه نوبتی و اکنون گل. دوستان ارجمند در نهایت کار بازیکنان دسته سپر با زدن گل شرفیاب میگردند. رستم حمیدوف را همه تبریک میگویند. مشاهده میکنیم. بله اینجا در تنهایی گذاشتند رستم حمیدوف را. او در پیش دروازه خولی توق تنها بود و البته در چنین حالت رستم حمیدوف توپ را به دروازه وارد میکند. حمله نوبتی ضربه و چگونه ضربه قوی اجرا میشود. یوری فریرا این ضربه را زد ولی اشاره میکنند داوران که توپ به دروازه وارد نشده است. پس باقی فوتبال واسطی زاده ضربه یو پرتاب کنار. مراجع مرادف پاسی به خط هجوم. پرتاب نوبتی ضربه و فرصت خیلی خوب با وجود آمد. یک ضربه دیگر و اینجا هم خط دفاع کار خود را در سطح یولی انجام داد. یوری فریرا پرتابیا و این وضعیت برطرف کرده می شود. بسیار فرصت های خوب گلزنی با وجود می آیند. دسته سپر نقشه دارد که هنوز در قسم اول رقابت در حساب پیشرفت شود. پرتاب با کنار. ضربه به خط حمله اجرا می شود. هجوم نوبتی. پرتاب به کنار. رستم حمیدوف.
Muhammad Sharipov, Rustam Hamidov. پس نوبتی و این هجوم خیلی خوبی بازیکنان دسته سپر است که ما مشاهده میکنیم، ولی بازم به نتیجه محمد شریپوف ضربه و توانست این وضعیت را جان مرادوف برطرف کند. پس نوبتی بکن داریم، امکانیت خیلی خوب، وضعیت خوفناک و مارژینیو به دروازه خالی اینجا گل نزد. برای ویرا بسیار امکانیت خوب پیدا شد. مشاهده کنید تنها لازم بود تا ضربه بهتر اجرا شود و خلاص. ضربه نوبتی و مونتبانگ با پیش میبرد. دوستان عزیز، حمید جعفری بینندگان ارجمند توانست این وضعیت را با گل انجام میدهد. فرصتی خوب به وجود آمد و اون نقشه که دسته سپر داشت، یعنی در حساب پیشرفت شدن، اون نقشه را فوتبالبازان دسته مونتبانگ عملی میکنند. حمید رب جعفری توپ را وارد دروازه میکند. میتوانیم بار دیگر متوجه بگردیم. بسیار ضربه قوی و دروازه‌بان البته اینجا نتوانست این وضعیت را برطرف سازد. مهران جان صادق خوجایف، فرانسیسکو، پاسیو با عقیب، مارژینیو، رستم حمیدوف، پاس به کنار، فرانسیسکو، رستم حمیدوف، رفت به کنار، رستم حمیدوف، فرصت ضربه زنی میجهد. پاسی با عقیب، ضربه به طرف دروازه فرانسیسکو بود که ضربه زد، ولی ضربهش به نتیجه به انجام میرسد. استاد مربیان و بازیکنان دسته سوروکمپانی همه این رو از نزدیک از طولور تماشا کرده ایستادند. رستم حمیدوف با توپ ضربه میزند. ضربه ایجاد کرده ای و از پهلوی دروازه بیرون از میدان می شود. توسط کنار دورانی خیلی عالی بازی کرد. از مبین پایه یک نفر توپ را حتی گذراند. حمله خیلی خوب ادامه دارد. ضربه نوبتی اجرا می شود و توپ به دروازه وارد شد. مگر توپ بازم به دروازه وارد شده است دوستان عزیز یا نه؟ به نظرم توپ وارد دروازه شد. می توانیم متوجه بگردیم. خوب، بله توپ در دروازه بود. توپ بعد از ضربه رب جعفری وارد دروازه شد و حساب این زمان 3-1 است. 3-1 دوستان عزیز. دسته مونتبانگ پیشصف است در رقابت با دسته سپر. ثانیه‌های به شمار موندند.
то анҷоми қисми аввали рақобат. инҷо тайм-аут гирифта мешавад. охирин дар ин қисм. партоп ба канор. юрий ферейра ва қисми аввали рақобат ба анҷом мерасад. дӯстони арҷманд, амонатбонк ва сипар бозӣ доранд. амонатбонк бо ҳисоби 3-1 пешсаф аст. дар қисми аввал ҳамид дараб ҷаъфарӣ тавонист 2 голро ба зама расонад ва саид доронӣ 1 голи дигар зад аз ҳайати дастаи амонатбонк ва рустам ҳамидов ягона голи дастаи сипарро дар қисми аввал ба ҳадам расонад. интизор мешавем нимаи дуввумро.
қисми дуюми рақобати дастаҳои амонатбонк ва сипар дӯстон арҷманд оғоз гардид. ин даври ҳаштуми суперлигаи тоҷикистон оид ба футзал аст. ҳисоби рақобат пас аз тамом шудани нимаи аввал ба нафъи дастаи амонатбонк аст. 3-1. дар нимаи аввал новаста аз он ки бисёриҳо албатта рақобати беҳтари дастаи сипарро интизор буданд ва дастаи мазкур албатта ҳамчун яке аз пешсафони чемпионат фаворит ҳисоб мешавад дар ин рақобат. аммо дар қисми аввали дидор футболбозони дастаи амонатбонк нишон доданд ки метавонанд рақобати арзанда ва хуб нишон бидиҳанд. дар нимаи аввал тавонист сараввал тӯбро ба дарвоза ворид кунад Саид Доронӣ ва баъд аз ин Рустам Ҳамидов ҳисобро баробар кард. аз дастаи сипар ҳисоб 1-1 шуд. аммо дар охири қисми аввал ду голро ба сама расонданд футболбозони амонатбонк. ҳар ду голро ҳамид араб ҷаъфарӣ ба номи худ мур зад бо зарбои хуб ва қавиву нишонраси худ. бозигари мазкур тавонист ду голро ба тӯри дарвозаи дастаи сипар ворид намояд ва ҳамин тариқ дастаи амонатбонк айни замон пешсаф аст. маълум аст ки дастаи сипар дар нимаи дуввум кӯшиши бештар хоҳад кард барои муваффақ шудан, барои тӯбро ба дарвоза ворид кардан ва барои дар ҳисоб пешсаф гардидан. хуб ҳайати ҳарду дастаро ба шумо шинос мекунем. ҳайати пурраи ҳарду дастаро ман айни замон хоҳам гуфт. амонатбонк хуб Муродов Муродҷон, Ҳикматулло Исмоилов, Саид Доронӣ, Ҳамид Араб Ҷаъфарӣ, хуб Ҳомид Сафарали Алиризо, Шарофиддин Саидзода, Умед Назризода, Берӯз Раҷабализода ва Ҳусниддин Соҳибов. Шерзод Ҷумаев самураббии дастаи амонатбонк аст. дастаи сипари шаҳри Хуҷанд Баҳромҷон Содиқхоҷаев дарвозабон, Эркин Ромзода, Филиппе Вера, Маржиньо Матеос Франсиско, Юрий Ферейра, Шаҳбоз Исмоилов, Алан Гитахи, Манучер Гадоев, Муҳаммад Шарипов, Иқбол Воситзода, Рустам Ҳамидов, Даниел Ҷалолов, Нур Муҳаммад Шаропов ва Абдусамад Раҳмонов. инҳо бозгарони дастаи мазкур ва Сергей Каридзе самураббии дастаи сипари шаҳри Хуҷанд мебошад. ҳамлаи навбатӣ зарба ва ин ҳолатро Муродов бартараф кардан тавонист. бисёр зарбаи хуб ва қавӣ буд, аммо аз ӯҳдаи бартараф кардани он баромад. дарвозабони дастаи амонатбонк Маржиньо, пас ба канор, Франсиско ҳоло бо тӯб зарба мезанад ва Муродов тавонист дар ниҳояти кор тӯбро бигирад ва ҳоло мо ба ҳамла ҷавобӣ мутаваҷҷеҳ мешавем ва вазъияти мазкурам бенатиҷа ҷанбаст мешавад. хотиррасон мекунам ки бо ин рақобат марҳилаи дуюми суперлигаи тоҷикистон оид ба футзал оғоз гардид. дар нақша аст ки баробар бо ҳамин рақобат ҳамчунин дидори дастаҳои Истарафшан ва Душанбе ҳам оғоз шавад ва боз баргузоршавии ду рақобати дигар пагоҳ дар назар аст. бартоба канор Маржиньо, пасиё Муҳаммад Шарипов зарба мезанад вале бенатиҷа. ҳуҷуми ҷавобии дастаи амонатбонкро метавонем мутаваҷҷеҳ бигардем. мубориза бо Саид Доронӣ инҷо бар муқобили Маржиньо қоидаи бозиро вайрон кардан футболбозони амонатбонк.
зарбаи навбатӣ иҷро мешавад. бисёр фурсати хуб, вале ин вазъиятам бартараф карда шуд. ҳавлаи ҷавоби мунтахаби дастаи албатта Монатбонк, вале онам бенатиҷа ҷанбаст шуд. ҳуҷуми навбатӣ Иқбол Воситзода дар канор мубориза мебарад ва вазъияти мазкур бартараф шуд. партоб ба канор, зарбаи хеле қавӣ аз кунҷи майдон иҷро шуд, аммо бенатиҷа. Мажинё. Партоби ба канор Иқбол Воситзода. Як паси дигар ва ту ба дароза ворид мешавад. Муҳаммад Шарипов тубро вориди дарвоза кард. ҳисоби рақобат 3-2 дӯстон азиз. Дастаи Сипар наздиктар ба Монатбонк мешавад. Комбинатсияи хубро ташкил карданд футболбозони дастаи Сипар ва бозгарони шаҳри Хуҷанд тавонистанд бо чунин усули зебо тубро ба дарвоза ворид кунанд. Дар ду ҳолате ки гол задан Рустам Ҳамидов ва Муҳаммад Шарипов ҳарду дар танҳоӣ буданд ва бозгарони дастаи Сипар натавонистанд дар хатти дифоъбозӣ беҳтар нишон бидиҳанд. Мажинё. Иқбол Воситзода. партоб ба канор Рустам Ҳамидов. зарба иҷро мешавад. боз як имконияти дигар, вале дар ин тарафи майдон ҳеҷ кас набуд. нафаре ки бояд зарба иҷро мекард ва дар як мавқеъ қарор медошт.
بسیار حمله خوفناک بود و دروازه‌بان اینجا در سطح عالی بازی کرد. واقعا هم مرادوف خیلی سیو عالی داشت. اینجا بعداً یک وضعیت دیگر استانداردی ضربه اجرا شد به نتیجه. پرتو به کنار. فرصت خیلی خوب. پاس به کنار. این وضعیت برطرف می شود. فرصت خوب. ضربه اجرا می شود. بازم مرادوف این وضعیت را برطرف می کند. پرتو به کنار. ضربه نوبتی نهایت برطرف شد. فرصت نوبتی فرانسیسکو. ضربه فریرا. الان امکانیت خیلی خوب. ضربه نوبتی و بازم مرادوف این وضعیت را برطرف کردن توانست. یک کوشش دیگر. وضعیت مذکور برطرف شد. و اکنون دروازه‌بان دسته سپر بهرامجان صادق خوجایف هم با بازی می‌پردازد و توانست در اینجا یک وضعیت خیلی خوفناک را برطرف نماید. پس بقیب. ضربه اجرا می شود. ضربه به نتیجه به انجام رسید. هجوم نوبتی را متوجه می شویم. پرتو به کنار. پس به این طرف ضربه و باز یک فرصت خوب. فرانسیسکو ضربه میزند ولی ضربه اجرا کرده بازیگر رقم 7 دسته سپر از پهلو دروازه از میدان بیرون می شود. پرتو به کنار. حمله دسته امانت بانک. سعید دارانی. پاسیو به کنار و دوباره میبینیم این وضعیت هم برطرف شد. فرانسیسکو. فریرا. پاسیو به کنار. رستم حمیدوف. ضربه. هر باره که بازیگران ضربه میزنند در بسیاری از حالتها در کنج دور دروازه
ҳеҷ кас на аз дифоъгарон ва на аз ҳамлагарон аст. дар ду ҳолате ки Рустам Ҳамидов ва Муҳаммад Шарипов дар ин кунҷоқ қарор гирифта буданд, онҳо тӯбро ба дарвоза ворид мекарданд. зарбаи навбатӣ, вале болотар аз дарвоза. зарбаи хуб, вале аз фосилаи дур зада шуд ва Баҳром Содиқхоҷаев дар мавқеи хуб буд. барои бартараф кардани ин вазъият барояш ҳеҷ мушкилие пайдо нашуд. Партоби навбатӣ. Юре Ферейра. навбатӣ, партоб ба канор, ин вазъият бартараф мешавад. Мажиньо, пасё ба канор. фурсати олӣ зарбазанӣ ва инҷо каме дертар ба назди тоб расид Муҳаммад Шарипов. имконияти хуб бозам пайдо шуд барои футболбозони дастаи Сипар. онҳо бештар талош доранд чун метавонанд ҳисобро баробар кунанд. зарбаи навбатӣ. боз ҳам дар мавқеи дуруст қарор мегирад. ҳарчанд инҷо гӯем ки сейвро бо маънои томаш накард Мурод Муродов, вале барои зарбаи хуберо иҷро кардан ӯ халал расонд. ҳамаи навбатӣ. Муҳаммад Шарипов пасё ба канор. ҳамаи навбатӣ ва ҳуҷуми хеле хуб буд, аммо бебаро ҷанбаст гардид.
тубрабои навбатӣ Муҳаммад Шарипов кӯшиш мекунад ва инҷо довар чӣ мегӯяд? довар мегӯяд ки на, қоидаи бозӣ вайрон нашудааст. бозӣ метавонад идома ёбад. аслан доварон иҷоза медиҳанд ки бозигарон рақобатҳоро пуршиддаттар байни ҳам анҷом медиҳанд. пас ба канор. ҳамла ҷавобӣ иқбол воситзода бар муқобили ду нафар рақобат мебарад. баъдан зарба ҳам зад. кӯшиши навбатию аз по меафтад, вале барои ин аниқ довар пеналти таъин нахоҳад кард. ҳамлаи навбатӣ беқоида конид. топ гирифта шуд. ҳамлаи ҷавобӣ ва инҷо Саидорони бо топ. Пасиёва натавонист сари вақт инҷо ба топ бирасад. бозигари дигари дастаи Амонатбонк, хато накунам, Ҳикматулло Исмоилов. бар тоба канор Рустам Ҳамидов бо топ. Рустам дар канор мубориза мебарад. Саидорони пас ба канор. Рустам Ҳамидов ҳамон фурсате ки имконияти 100% ба вуҷуд омад, бозам зарба зада, бозам Мурод Муродов ин ҳолатро бартараф кардан тавонист. имрӯз албатта Мурод Муродов дарвозабони дастаи Амонатбонк дар чанд ҳолат дарвозаи дастаи худро аз голи муқаррар наҷот дод. Мажиньо пас ба канор. Тайм-аут.
оғози ҳамлаи навбатии дастаи Амонатбонк. Мажиньо акнун тӯб ба назорати дастаи Сипар мегузорад. Партоб ба канор. Пас ба тарафи Мажиньо. фурсати хеле хуб ва бозам Мажиньо буд ки метавонист тӯбро ба дарвоза ворид кунад. Филиппе Вейра. аз ин тараф Юрий Ферейра бисёрам паси хуб дод. ғайр аз рақобати дастаи Амонатбонк, Сипар ва ҳамчунин Сарафшан Душанбе ки ҳоло ҷараён доранд, боз гуфтем баргузоршавии ду рақобати дигар пагоҳ дар назар аст. клуби марказӣ варзиши артиш бо дастаи Сомон бозии худро пагоҳ соати 17:30 оғоз мекунанд ва соати расо 20 дастаи Сорокомпания бар муқобили дастаи Истиқлол ба майдони рақобат ворид мегардад ва бозиашон оғоз мешавад соати 8 бегоҳ. ҳарду бозӣ дар ҳамин толор, яъне дар маҷмӯаи варзиши донишгоҳи миллии Тоҷикистон бозиашонро доир мекунад. зарбаи хеле қавӣ иҷро мешавад. партоб ба канор. Франсиско рустам ҳамидов. Франсиско. Мажиньо дар канор бо тӯб. Шерзод Ҷумаев аз шогирдони худ талаб дорад ки наздиктар ба футболбозони Сипар бозӣ конанд ва онҳоро аз худ дур нагузоранд. то барои гирифтани тӯб имконият бештар шавад. Мажиньо тӯбро гирифт, вале баъдан он аз майдон берун рафт. پس به خطی حمله партоб ба канор. фурсати хеле хуби зарбазанӣ. зарба ҳам иҷро шуд, вале ин зарбаи Франсиско болотар аз дарвоза рафт. партоб ба канор. зарбаи навбатӣ иҷро мешавад ва инҷо Юрий Ферейра зарба зад ки зарбааш бенатиҷа ба анҷом расид. Франсиско. пасиё ба канор. зарба ва бисёр зарбаи қавӣ иҷро шуд. Алан Гитахи ин зарбаро зад, вале ин зарбам бенатиҷа ба анҷом мерасад. партоб ба канор.
محمد شریپов. فرانسیسکو. پارتابیو و اینجا توانستند موقع خوب را در خط دفاع فوتبالبازان امانت بانک بگیرند. با هجوم جواب میگذارند فوتبالبازان شهر دوشنبه. خیلی خوب در کنار یک نفر فریب داده شد پس، ولی اینجا نه بازیگر خودی بلکه بیگانه بود. محمد شریپов او توپ را میگیرد، به حمله میگذارد، پاسیو به کنار یوری فریرا پاسیو ضربه و توپ از پهلو دروازه از میدان بیرون میشود. دو دروازه با توپ را زده از میدان بیرون میکند. رقابت‌هایی که برگزار شدهشان در مرحله دوم در نظر است و تقویم آنها معلوم است به طور ضمنی باشد. بازی‌هایی که امروز دایر میشوند در دوره هشتم و پگاه الکی به شما گفتیم و باز رقابت‌هایی که در دوره نوبتی در دوره نهم صورت میگیرند روز 29 همین ماه برگزار میشوند. اونجا سومون بر مقابل امانت بانک بازی خواهد کرد، استقلال بر مقابل استرافشان، دوشنبه با دسته کلوب مرکزی ورزش ارتش و دسته سپر باشد با سورو کمپانیا بازی دارد. این رقابت در شهر خوجند برگزار می شود و بازی مرکزی دور نوبتی یعنی دور نهم از همین رقابت خواهد بود که گفتیم برگزار شدهش بر روز 30 ایول در نظر است. و پسان بازی دور دهم امانت بانک با سورا کمپانیا بازی خواهد کرد. استرافشان با سپر یکی از رقابت‌های پرینسیپالی این بازی روز 5 آگوست صورت میگیرند و بعدا روز 6 آگوست CSKA با استقلال و سومون با دوشنبه بازی خواهند داشت. پرتاب نوبتی این باز هم یک وضعیت دیگری بود که ببر جمع بس می شود و طور میبینیم آهسته آهسته وقت هم کمتر میماند. این دوستان ارجمند رینیلدو که الکی بار چندم هم نشان داده می شود، بازیگر برزیلی رینالدو دقیق‌ترش، او قبلا در دسته سورو کمپانیا بازی میکرد و حالا باز برگشت دسته سورو کمپانیا با او شرطنامه امضا کرد. اینجا ضربه اجرا می شود دوستان ارجمند و اقبال واسطه‌زاده توپ را به دروازه وارد میکند. حساب رقابت 3-3 در حالی که ما درباره بازیگر نوی دسته سورو حرف میزدیم، در حال رقیب ازلی آنها دسته سپر با چنین ضربه قوی اقبال واسطه‌زاده توپ را به دروازه وارد میکند. با کنج نزدیک این ضربه اجرا گردید، دروازه‌بان نتوانست آن را برطرف کند و حساب برابر می شود 3-3. خب درباره رینیلدو من البته انجام خواهم داد و فکر خود را. او قبلا در دسته سورو کمپانیا بازی میکرد و این زمان بازم سورو کمپانیا با شرطنامه بست و بازم برگشت با این دسته. سعید دورانی ضربه یا و این وضعیت برطرف می شود. پرتاب به کنار، ضربه نوبتی اجرا می شود و لکی می تواند از بازی پگو رینالدو به میدان وارد شود و رقابت را پیش برد. بازی که بر مقابل دسته استقلال است، چون شرطنامه لکی امضا کرده شد او رسما بازیگر دسته سورو کمپانیا است، می تواند از بازی در نوبتی بر مقابل دسته سپر به میدان آید. خلاصه رینالدو بازیگر نوی دسته سورو کمپانیا که این زمان بازی را البته تماشا دارد با مثل بازیگران دیگری دسته سورو کمپانیا که در اینجا هستند و بازی را تماشا کرده است. پرتاب به کنار،
фурсати навбатӣ ва тавонистанд дар ниҳояти кор бозгонони дастаи Сипар тӯбро ба дарвоза ворид кунанд ва ҳисоби рақобатро 4-3 намоянд. Гитахи Алан Гитахи дӯстони арҷманд ин голро ба самар мерасонад ва дастаи Сипар аввалин бор дар рақобати имрӯза ба пеш мебарояд. бисёр зарбаи қавӣ иҷро карда шуд. метавонем бор дигар мутаваҷҷеҳ бигардем. инҷо дастаи Амонатбонк дар хати дифоъ бисёр бозии бад нишон дод. инро бояд гуфт. пас ба канор. акнун бояд бозгарони дастаи Амонатбонк барои наҷот додани ин бозӣ ва ҳисобиён талош биварзанд. фурсати навбатӣ. партоб бақиб зарба ва тӯб аз болои дарвоза аз майдон берун рафт. ҳамлаи ҷавобӣ зарба иҷро мешавад бенатиҷа. зарба иҷро мешавад ва ҳисоб баробар шуд. дӯстони арҷманд 4-4 тавонистанд футболбозони дастаи Амонатбонк то ҳамин дам албатта бозиро наҷот бидиҳанд. Саид Доронӣ дӯстони арҷманд ин голро ба самар мерасонад. дублю ва ҳисоб баробар. ҳамлаи дастаи Сипар. Маржиню ӯ дар канор бо топ пас ва тӯбрабоӣ. ин ҳамлаи хеле хавфноки дастаи Амонатбонк аст. Саид Доронӣ мубориза бурд. вазъияти мазкур бебарор ҷанбаст мешавад. ҳуҷуми навбатӣ. Маржиню фурсати хуб ва тӯб инҷо ба канор партофта шуд бенатиҷа. паси навбатӣ. зарба ба хати ҳуҷум. сонияҳои ба шумор боқӣ монанд дӯстон азиз. ва ҳамин тариқ дӯстони арҷманд вақт тамом мешавад. ин рақобате буд ки воқеан ҳам ҷолиб буд дидани сурат гирифт. мо дар он 8 голро дидем. 4 голи дастаи Сипар ва 4 голи дастаи Амонатбонк яке аз дигаре зеботар буданд ва мо тавонистем воқеан ҳам аз як рақобати ҷолиб ва диданӣ ин ду даста, яке Амонатбонк аз шаҳри Душанбе ва дигаре Сипар аз шаҳри Хуҷанд ҳаловат бибарем. барои инҷо бо шумо хайру хуш мегӯям дӯстони арҷманд. бозиҳои дигари марҳилаи дуюми Суперлигаи Тоҷикистон ва алахусус бозиҳои даври ҳаштум идома хоҳанд ёфт ва баъдан бозиҳои даври дигар. хайртан, сиҳат ва хонобод бошед.